ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. Дар 2 ҳафтаи охир низ кормандони мақомоти корҳои дохилӣ бо пешбурди фаъолияти бомаром фазои адолати ҳуқуқиро таъмин намуда афроди қонуншикану бадрафторро ба ҷавобгарӣ ҷалб сохтанд, то ин ки тартибот дар ҷомеа ҷорӣ бошад. Дар барномаи имрӯза мо ҷузъиёти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва самтҳои фаъолияти милитсияро шарҳ хоҳем дод. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ашт ҷинояти авбоширо ба қайд гирифтанд, ки он низ дар ҳолати мастӣ содир шудааст. Бинобар пайдо шудани муносибати оштинопазир, шаҳрванд Валӣ Ҳамдамов ҳам қадаҳи худро бо истифода аз корд ва асбоби косибии болға зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. мақомоти милитсияи ноҳияи Ашт ҷинояти авбошиеро ба қайд гирифт, ки дар он ҳолатҳои зарар расонидан ба ҳаёту саломатӣ ҷой дорад. Вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳолати мастӣ содир шуда оқибат ба расонидани ҷароҳати ҷисмонӣ бо истифода аз корд ва олоти болға меанҷомад. Шаҳрванд Ҳамдамов Валӣ Ҳасанович соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт санаи 4 феврал тахминан соатҳои 20:10 бо ҳамроҳии боз 2 нафар ҳамдеҳаи худ дар манзили истиқоматии Ҷураев Ғайраҷон Эргашвич соли таваллудаш 1977 бо мақсади истеъмол кардани нӯшокии спиртӣ ҷамъ омада, баъди амалӣ кардани нақшаи пешакӣ маслиҳат шуда аз ҳиссиёти авбошӣ байни мизбон ва меҳмонон муноқиша сар мезанад. Заминаи муноқишаи ба амал омада дар вақте рух медиҳад, ки соҳибхона Ҷураев аз рафиқонаш даъват мекунад, ки ҳар кадоме ба хонаи худ равад. Ин таклиф ба шаҳрванд Валӣ Ҳамдамов хуш наомада нисбати соҳибхона зӯроварӣ нишон дода, ӯро мавриди латукуб қарор медиҳад. خانم 4 کس بودیم ما 2 کس وای طرفان شتگی بود 4 نفر همتون عرق نوشیدگی بود. اینجا زده گرفته برفت. من که جراحت برداشته چیکار کردید شما؟ من جا خسته تاور گرفته از خفر رفتم من. کدام مقصد رفتید؟ رفته قبضه زنم افتادید؟ سون برآمدم دروازه این پایده شتگی بود. سنگ انامینکا بود. سنگ آتش زد اینجا بود. дар рафти муноқиша аз тарафи гумонбаршуда Валӣ Ҳамдамов на танҳо қувваи ҷисмонӣ истифода мешавад, балки бо истифода аз корд ва олоти болға ба соҳибхона Ғайраҷон Ҷураев ҷароҳати ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ хавфнок мерасонад, ки дар натиҷа номбурда ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ мешавад. حقارت کرد همه را غیر از حقارت کرد اونجا مغز کرد. من گفتم حقارت نکنید، گفت راز دارید، یک کارتای کلان گرفتم. من گفت تو را میکشم، گفت طرف من دوازه آمد. من دستم قط کارت را قپیدم، این دست کشید برید دستم. بعد اونجا من غلطاندم، از دست کارت کشیده گرفتم، رویش کمتا بریدم. аз рӯи ҳодисаи мазкур дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ашт бо дастрасии талаботи қисми 3 моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбар дар ҷинояти авбошӣ Валӣ Ҳамдамов дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҳамзамон нисбати дигар иштирокчиёни дар нишаст қарор дошта, барои хабар надодан дар бораи ҷиноят ё пинҳон доштани он тибқи талаботи моддаи 347 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. мақомоти прокуратура ва милитсияи шаҳри Истиқлол кирдорҳои ба ҷомеа хавфноки сокини шаҳри мазкур Илҳом Исоқуловро ошкор бо ҷурми сохтакорӣ ва қаллобӣ нисбати охирон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. гумонбар шуда худро шахси корчалону корбудкун муаррифӣ карда, асосан дар самти барасмиятдарории манзилҳои истиқоматӣ ба мардумфиребӣ ва сохтакорӣ даст задааст. содир намудани маҷмӯи ҷиноятҳо ба мисли иҷрои амали сохтакорию қаллобӣ сабаб шуд, ки шаҳрванд Исақулов Илҳомҷон Муборакшоевич соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Истиқлол ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб гардида нисбаташ бо моддаҳои 247, 340, 36, 314, 36, 323 парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. гумонбаршуда асосан дар самти барасмиятдарории ҳуҷҷатҳои манзили истиқоматӣ ба мардумфиребӣ, сохтакорӣ ва ҷамъоварии маълумоту ҳуҷҷатҳои бар алов бар дурӯғ машғул шуда, бо истифода аз таҳдиду ирёбкорӣ нисбати хизматчиёни давлатӣ
қасдона кирдори ба ҷомеа хафнок содир ва бо ин васила манзилҳои иstiqomatӣ дар фонди давлатӣ қарор доштаро ба номи худ ва хешу таборон ба расмият дароварда хусусӣ гардонида минбаъд фурӯхта фоидаи муфт ба даст овардааст. ин шеваи сохтакорию тақаллубкорӣ имкон додааст ки аз соли 2020 то лаҳзаи боздошт гумонбаршуда Илҳомҷон Исаққулов 3 манзили иstiqomatиро ба даст оварда минбаъд фурӯшад. тафтишоти пешакӣ боз дигар далелҳои амалу рафтори гумонбаршударо санҷиш намуда истодааст. шахсӣ када ман 2020 сол яктам қурбони гуфтаги бачавам фурӯхтаги. Хонаро фурӯхтаги? Чанд сом фурӯхтаги? 65,000 сомон ба. Ҳамин ҳолатҳоро мо ба шарте чӣ хеш? Ман ба илтимос кардан Россия. Хона дар кадом минтақаи шаҳри Истиқлол ҷойгир аст? Шаҳри Истиқлол маҳалла 1 дом 38 квартира 35. Чанд сом фурӯхтед хона? 50,000. дар асоси далелҳои ошкоргарида мақомоти суд дархости тафтишоти пешакиро ба инобат гирифта ба муҳлати 2 моҳ татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабси пешакӣ гирифтани гумонбаршуда Исаққуловро ҷонибдорӣ кард, зеро дар озодӣ қарор доштани ӯ эҳтимоли ҳолатҳое ба тафтишоти пешакӣ халал расониданро ба миён меорад. гумонбаршуда бо ҳаракатҳои худ асосан дар самти ба даст овардани манзили иstiqomatӣ дар ҳудуди маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол бо сохтакории ҳуҷҷатҳо яъне санадҳо оиди мансубият доштани ҳамон хонаҳои иstiqomatӣ ба номи ӯ ё ба номи бародараш ҷиноятро содир намудааст. аз рӯи ҷиноятҳои содирнамудаи Исаққулов аз ҷониби прокуратури вилояти Суғ бо моддаи 340 қисми 2 банди б, аз ҷониби прокуратури шаҳри Истиқлол бо моддаи 36 қисми 36-314 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истиқлол бо моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда қаллобию сохтакорӣ, таҳрик кардан ба содир намудани ҷиноят ва ҷамъоварию тасдиқи маълумотҳои бар алов бар дурӯғ ки ба баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабии кормандони сохторҳои давлатӣ анҷомидааст, кирдори ба ҷомеа хафнокест ки тафтишоти пешакӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. нафароне аз ҳаракатҳои ҷиноятии Илҳомҷон Исаққулов зарар дида метавонанд ба мақомоти милитсияи шаҳри Истиқлол ё телефони боварӣ дар экран намудор муроҷиат намоянд. дар бахши навбатии барнома таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ бо оқибати марг ҷалб намуда риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро тавсия ва талаб менамоем, зеро муҳимтарин омиле ки иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро аз ҳодисаҳои роҳунақлиётӣ ҳифз менамояд, ин пеш аз ҳама риояи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва бо интизом будан дар ҷодаҳои нақлиётгар мебошад. ҳодисаҳои нухши роҳунақлиётӣ ҳамеша аз риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сарчашма мегиранд. якчанд садамаҳо бо оқибати маргро манзур намуда шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз иштирокчиёни ҳаракат бо интизомиро талаб менамояд. санаи 5 март тахминан соатҳои 3:50 дақиқа ронандаи автомошинаи боркаши тамғаи зил Қурбонов Неъматулло Ҷумабоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Деваштич дар роҳи нақлиётгарди ҳудуди маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба қисми пеши автомошина пиёдагард Раҷабзода Исфандиёр соли таваллудаш 2004 сокини деҳаи Овчии ноҳияи Деваштичро ки роҳи мазкурро убур мекард пахш менамояд. дар натиҷа пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ронанда дар ин вақту соат бо ҳамроҳии боз 2 ронандаи автомошинаи тамғаи зил ки ҳамдеҳагонаш мебошанд ва дар як самт ҳаракат мекарданд аз фабрикаи мурғпарварии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров пору ба минтақаи Деваштич интиқол медоданд. пиёдагарди ба ҳалокат расида бо даъвати онҳо барои бор кардани пору хизмат расонида баъди анҷоми кор дар минтақае ки садама рух дод аз автомошинаи пештар ҳаракат карда истода мефарояд ва ронанда Неъматулло Қурбонов ӯро пахш менамояд ки дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. барои чӣ наистодед кӯмаки аввалии тиббӣ нарасондед? барои чӣ ҷои ҳодиса خودم نمیدانم ماشین از 300 متر برفت هر سه مفروندم گلمایدم ماشین موندم گشت برامون پیشش اومدم سکوری بور کرده است محاسبین حدیثین یکم بار استودیم که حدیثی ترسیدیم
дар аввал ронанда ва шариконаш ҷои ҳодисаро тарк менамоянд ва баъдан иқрор мешаванд ки дар садамаи ҳалокатовар яке даст дорад ва дигарон шоҳид буданд. айни ҳол нисбати ронанда Қурбонов бо дастрасии талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. Ба ҳамин монанд давоми рӯзи 5 март тахминан соатҳои 8:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra аломати қайди давлатиаш TG2220 NM01 Раҳмонов Ҳусейн Расулович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати деҳотии Хистеварз ба самти шаҳраки Ғафуров аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи тамғаи ГАЗ 3102 таҳти идораи ронанда Абдусалом Дадабоев сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рӯ ба рӯ бармехӯрад. дар натиҷаи ин расиши шиддатнок мусофири сабукрави Opel Astra зани 42 сола ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ё ин ки санаи 6 март соати 18:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Mercedes-Benz Фозилов Муъминҷон Холбоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи ҷавонии ҷамоати деҳоти Унҷӣ ба самти беморхонаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагард ҷавонзани 37-соларо пахш намуда дидаю дониста ҳаёту саломатии ҷабрдидаро зери хавф гузошта бе расонидани ёрӣ ҷои ҳодисаро тарк менамояд, ки дар натиҷа пиёдагард бо бардоштани ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. дар хатар мондан ва вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ чунин ҳаракатҳо дар кирдори ронанда ҷой дорад, ки барои он дар моддаҳои 127 ва 212 кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. мақомоти милитсияи вилояти Суғд марҳилаи дуюми амалиёти маданияти шаҳрдориро оғоз намуд. ҳадафи ин чорабинии ҳуқуқӣ, тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ мебошад. мутобиқи нақшаи чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд марҳилаи навбатии амалиёти маданияти шаҳрдорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят оғоз ёфт. дар доираи амалиёти мазкур таваҷҷӯҳ ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, одоби шаҳрнишинӣ, таъмини тартибот, тозагӣ дар кӯчаю бозорҳо, пешгирии ҷинояту ҳуқуқвайронкунӣ, муноқишаҳои оиладорӣ, барҳам задани унсурҳои бегонапарастӣ, пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ ва дигар паҳлӯи ҳаёти рӯзмарра нигаронида шудааст ва 7 гурӯҳи корӣ дар ин самт корбарӣ хоҳад кард. бо ҳамин мақсад дар маҷлисгоҳи шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд бо иштироки муовини сардори раёсати ҳифзи тартиботи ҷамъиятии вазорати корҳои дохилӣ полковники милитсия Ҳотамҷон Дадабоезода ҷаласаи дастурдиҳӣ бо ҳайати гурӯҳҳои кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. дар вохӯри мазкур ҳадафи баргузор намудани амалиёти маданияти шаҳрдориро шаҳр дода, онро дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, пешгирии муноқишаҳои оилавӣ ва дар ин замина беҳтар намудани муносибатҳои оиладорӣ, риояи тозагӣ дар маҳаллаву бозорҳо, одоби муошират, пешгирии ҷинояткориву ҳуқуқвайронкунӣ, риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ муҳим арзёбӣ намуданд. қобили қайд аст, ки аз ҳисоби кормандони милитсия ва намояндагони сохтори шаҳрдорӣ аз ҷумла кумитаи кор бо занон ва оила, ҷавонон ва варзиш, соҳаи маорифу тандурустӣ, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ходимони дин, раисони кумитаи маҳаллаҳо 7 гурӯҳҳои кории доиму амалкунанда таъсис дода шудааст, ки дар минтақаҳо сафарбар шуда талаботи барномавии амалиёти маданияти шаҳрдориро таъмин менамоянд. ҳамин гуна ҷаласаи корӣ барои дар сатҳи баланд гузаронидани амалиёти маданияти шаҳрдорӣ дар қасри фарҳанги ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо иштироки гурӯҳҳои корӣ доир карда шуд. бо таъкиди мисолҳои воқеӣ диққати иштирокчиён баҳри пешгирию бартарафсозии камбудиҳои ҷойдошта ҷалб гардид. ёдрас мешавем, ки амалиёти маданияти шаҳрдорӣ бо ҷалби сохтору идораҳои давлатӣ ва фаъолони маҳал ҷараён хоҳад гирифт. ҳадафи асосии чорабинӣ пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, муноқишаҳои оилавӣ ва унсурҳои бегонапарастӣ, риояи қонунҳои амалкунанда, саҳм гузоштан дар ободонии гӯшаҳои диёр ва тақвият бахшидани ҳамкории милитсия бо ҷомеа мебошад. ба гурӯҳҳои корӣ дастур дода шуд, ки дар иҷрои вазифаҳои ҷамъиятӣ дар пешашон гузошта шуда масъулиятнок бошанд ва ба манфиати ҷомеа хизмат намуда дар татбиқи барномаҳои давлатӣ саҳм гузоранд. идомаи барнома. сафарбарии ҷавонон дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ фаъолияти нақшаве мебошад, ки масъулини хадамоти огоҳонӣ, пешгирии ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд самаранок истифода бурда истодааст.
гузориши навбатӣ аз рафти сафарбарии ҷавонони фаъол ба чорабиниҳо ҷиҳати ҷорӣ намудани тартибот маълумот медиҳад. хадамоти огоҳонии пешгирии хуб вайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд бо бароҳ мондани ҳамкорӣ бо ҷавонони фаъол аз ҳисоби донишҷӯён ки аъзоёни гурӯҳи авангард мебошанд ҷавононро дар корҳои тарғиботии солимгардонӣ сафарбар ва ба ин васила робитаи милитсия бо ҷомеаро мустаҳкам менамоянд. гуфтанд ба маврид аст ки иштироки ҷавонон ихтиёрона сурат мегирад ва онҳо асосан барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар рафти чорабиниҳо сафарбар мешаванд. ин таҷрибаи корбарӣ имконият медиҳад ки дар баробари таъмин будани амнiyatu осоиштагӣ ҷавонон дар рӯҳияи омодагии хизмат ба ҷомеа камол ёбанд. дар ҳолатҳои зарурӣ ҷавонони фаъолу матинирода ҳамчун дастёру мададгор ба корҳои манфиатноки ҷамъиятӣ сафарбар шуда ҷомеа ва асосан ҳамсолони худро аз ҳар гуна хатарҳо огоҳу ҳифз менамоянд. дар моҳи март ки бисёр чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллӣ таҷлил карда мешавад, фаъолияти аъзоёни гурӯҳи авангард дар якҷоягӣ бо милитсия ҳамчун қувваи иловагӣ имконият медиҳад ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар иҷрои вазифаи хизматӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ муваффақ гарданд. гуфтанд ба маврид аст ки корбарии хадамоти огоҳонии пешгирии қуввайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри хуҷанд ҷиҳати ҷалби ҷавонон ба ҳамкорӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ ба роҳ монда шудааст. тамошобинони иззатманд, ин буд муҳтавои барнома барои имрӯз. ташаккур ба шумо ки тӯли чанд дақиқа бо мо будед. дар интиҳо тавсияи мо чун ҳамешагӣ дар баробари риояи қонун интихоби роҳи дурусти зиндагӣ мебошад. ҳайати шахсии милитсияи суғд ҳар як иқдоми ба нафъи осоиштагӣ ва тартибот гузоштаи шуморо қадр мекунад. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбати хайр.